Субҳ хайр, дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадин ба канали мо. Имрӯз берун борон майда имрӯзу паго фақат борон гуфтаги ҳастанд. мода дин вай дарахти олуча чӣ хел хушрӯ гул кардаги ҳастанд. вай гулоя ма инҷида мондум барои ки вай гула бинин чукукадян кудако сиёвуш аниқтараш ҳама баргоша кандян. ҳама хел берун ҳаво хунук. мо имрӯз нақша доштем ягон ҷо равем прогулка ки неке бинен нашуд. ман фикр кардам ки борон намешад ки неке борон шудак. мана ин бинен чӣ хел ин гула ҳамаша кандян. ҳайф кардянша хай ҳамҷуда истед камтар боронида ҷуда пишибка гирам. ҳам хел ёдрорумша шамолда чапа нашавад, яъне нашиканад мегум ки хай инҷуда монумша. рости гап имрӯз ягон нақша нест, хонада фақат абед ҳаст, ҳама чи ҳаст, фақат ҳамин майда хонаҳоя ҷамъ карда порядок карда мешинем. сиёвуша бидан овоса. дӯстони азиз, мо инҷуда бо пирашкика дистем. аёдум биромада полнисти ки ягон чи видео кунем. очамшон омадагӣ шиштем ҳамхел. баъд гуфтем камтар пирашки деги эвай кунем, картошкагин варақин. ман инҷуда камтараш пухтам, камтари дигаш ман инҷуда мондагия. ҳозир сирх мекунем шуна. инҷа нилуфар шиштая грустная. момош рафтан барои ҳамин. ва дӯстони азиз бинен беруна то ҳол борон задестай. ман борон бас накарда ҳамун саҳари задагиш. манам хел осмон ва ҳама ҷо чӣ хел пурри борон шуда об. пеши паризадан чӣ хел нилуфар берун 10 дараҷа гарм. ва мо инҷуда аллакай ужин кардем, пирашкиҳо пухта шудем, хӯрдем. ин ҳама зиёдтӣ шугӯям қа зиёдтӣ мондак. бо роӣ кардам, амаким шонда, очам шонда. иноша мондам ҳозир вай болошона мепӯшонам. як бора холодильник мемонам барои он ки тамом дига ҳечка ужин ягон чи намехӯрад гӯем ҳама ишкамаш сер. ва ин қитичаи вай бинен пирог, динанги пироги пухтагӣ чиқаш мондагӯем. ҳанами хел ман ҳозир кӯдакоя бозӣ медоронам. умуман ҳардуш имрӯзи дароз хоб нарафтиян, шишта будан кати момошу муслимно кати бозӣ карда ва тез ҳозир сарошона мешум медоронам хонада мехобонам шуда ба барвақти гӯям барои ки монда шудаги ҳастанд. инҷа қикадестан аллакай маълум ки хоб мехоҳанд. ва инҷоҳои баъд тез махтам ҷамъ кунам. ҳамқа кор ҳаст тамом. ва сушилкая шавҳарам сос кардан, нас карданша инҷуда истода. либосо борона, либосои ман берунда офтоб кардаги ҳастам. хай вай мо хела вай тар намешаванд умуман гӯем. сушилка вай буд, барои ҳамин ман берунда офтобчон кардам. фақат дастархонои шуштагӣ будум ма, барои ҳамин хотир берунда офтоб кардам. ҳозир бо кӯдакоя сарошона шум, либосошона ҳамаша да вай меандозам. мошина меандозам шуна, ҳама порошок ҳама чизаша меандозаму минут да мемонамша ки то ки пага саҳарӣ то он вақте ки мо айхоб мехезем шушта тайёр мекунад мемонад. баъд саҳар кати офтоб мекунам то бегоҳа гӯем либосо вай мешад. асос он ки либос ҷамъ намешад. бо пага саҳарӣ вай либосои офтоб мекунам, бо дуюм партияша меандозам. хеле навай хона баремон лабай сиёвуш бай. кани истенаки хушрӯ қафо исте нилуфар. шумо маълум несте пушташагардон. рости гап дӯстони азиз, ман вай кардам штатив овардам мондам инҷа. гуфтам ки телефона вай мекунам.
Ани прическаи нави Нилуфара съёмка мекунам, лекин аёдам буромаде. Камера мондам, лекин дар нагирондам. Кани пуштта даргиронам, пуштта нишонте. Наҷмен ихе Нилуфар, телевизор ай овози мана баландтарай. Манам хел кани вай тарафаша нишонте. Чуша. Вай тарафата. Анам хел дӯстони азиз. Рости гап ҳар дафъа як хел мебафтам ва имрӯз шитам бо камтар интернете кофтам кани гуфтам чӣ хел прическаҳо ҳаст, ҳама хеле ҳаст. Ба фикрам ин бо тез вай мешавад, кушода мешавад, мӯҳои Нилуфар тез кушода мешавад. Бо темболи мӯҳои Нилуфар калтатар озаш беҳад бисёр. Кани пуртмарка телевизора пас кунам, қа баланда ки телевизор. Кани ин тарафаша нишонте. Ана мехел шинҷида рӯшнои тенда наҷум. Ама хел. Хай хора бен Нилуфар. Сиёш хобе алакай. Берун то ҳол борон задеста шин. Майлш ман ҳозир гапама занам баъд нишон медиҳам. Ва дӯстони азиз боз мехостам пурсидан аз шумо ки ман Сиёвуша рӯзона дагӯем ҳаракат кардистам ки гаршок дашинад, гаршок гуфтадан ёд гирад. Умуман гӯем Сиёвуш ҳаракат кардисте, аллакай кам ёд гирифтесте ва мегӯд ки масалан гаршок гуфта. Мехостам аз шумо пурсидам ки масалан бачаҳои шумо ай чандсолагӣ уже худшон гӯем гаршок гуфтан, гаршок мерафтанд ва рӯзона дада сёрона бо шабда то 3 сола шуданашона кӯдако шабда вай памперс мепӯшанд. Нилуфар беҳад дер ёд гирифтак гаршок гуфтана, гаршок худа шиштана. Бисёр азоб додаги аста Нилуфар гаршок вай шинонида. Сиёвуш кай гаршок дашинонам корша мекунад, лекин намегӯд. Ягон вақт хай мегӯд, ягон вақт агар ки масалан хонада ҳеҷ ка набошад, худаш тоқа бошад гӯем ам хел бозикара мегарда мебиёд мегӯд ки мама гаршок гуфта. Ихеда худам не ки тез мебарам мешинонамшам, ҳама вақт мекунад. Нилуфара вақте ки мешинондам ним соат дар гаршок мешид, ҳичи намекардак ва баъде ки мехезондумша изорша мепӯшондум бад мекардак. Ва ҳам ҳози аллакай ҳаво гарм шудааста. Мехоҳам ки то тирамоҳа то хунукия гӯем Сиёвуша пурра ёдтиам гаршок шиштана. Нависен кани шумо чӣ хел умуман ёд додест, чӣ хел ёд метиҳен кӯдакотонда, чӣ хел ёд доден гаршок шиштана, умуман ай чандсолагӣ аллакай гаршок дашинонден шона. Нависен ҳатман, ман интизор ҳастам фикрҳои шумоя гӯем. Намехелам ше ҷога гузарена ки тез мана бин диди телевизора майдача тез гузарена ки ман инҷоҳо каме ҷамъ кунам, баъди обозирам либосои стиркада андохтам монам инавай хона барам. Ва дӯстони азиз ман шабда вай либос мемонам то ки пага саҳарда шушталакай тайёр кунад чӣ хеле ки гуфтам. Ва бо мехоҳам пурсиданашон аз ин ки шумо масалан чӣ қадр порошок меандозен умуман ами стиркаи обычный дагӯем масалан вайда намуд либос нормали на бисёр ва на ками кам. Ман амин вай либоси нормали дагӯем 2 қошуқ ман хел вай 2 қошуқи пури вай не анам қадари меандозам либосода ва агар ки бисёр бошад 3 қошуқ меандозам. ҳозир мана бисёртаракай барои ҳамин 3 қошуқ мегӯм андозам то ки хушрӯ шӯяд. Либосои тёмни бисёртар ҳаста барои ҳамин 3 қошуқ меандозам. ва ҳама хел мекунам ки масалан субҳи саҳар аллакай либосо шуштагӣ тайёр ҳастанд ва гирифта фақат офтоб мекунам. Мана хел мумкини хай ягон кас надонад. Мана
اما программа انتخاب میکنم градусаш пласкани من فقط 2 بار میمونم و رژیمش 1000 میمونم. این تا 1200 من 1000 میمونم تمام و من رژیمش میمونیم 3 ساعت. так از ساعت چند؟ ساعت 7:30 هسته. شدیم так باید که 5 6 7 8 9 ساعت 2 3 4 5 16 چند ساعت 3 تا 15 ساعت بوده و 9 ساعت دامده 8 ساعت دمونم 19 تا 19 بوده 15 فکر کردم که 19 دمونه 8 ساعت که ستارت زیر میکنم می ایستد هیچ کار نمیکنه درش محکم میشد هم خیلی می ایستد. من ببینین 8 ساعت پس استیرکه سر میشد و میشود درونش آب هیچی نمیگیرم خیلی که هست هم خیلی می ایستد و فقط که 8 ساعت پس بالا که آبش گرفته میشود تازه میکنه و حاضر با ماشینه های برومدگی هسته که تر میکنند همون لباس مثلا چند ساعتی که خواهین هوای تر میکنند. من باشد مثلا دسترخوان یا که چیز سفیده من تقارد تر میکنم میمونم شب میمونم تا سحر گویم چیز سفیده و به سحر هم گرفته در استیرکه میمونم با هم خلا بچینی استیرکه میکنم شنا بعد خوش رو میشن حاضر ماشینه ها برومدین هم خیلی درن هم استیرکه در میمونین شنا تر کرده میگوی که مثلا تر کند 3 ساعت 4 ساعت 5 ساعت یا که تا سحر میگوین و سحر استیرکه سر کند گوین هم خیلی استیرکه سر میکند هم خیلی تر میکند عجایب بود راستی که هم خیلی دوستانی عزیز بیاین همین کتی ولاگ رو با آخر رسونیم. این ولاگ فقط هم خیلی گپ شد گویم تمام عموما گویم یکون وای نکردم فقط همین پیراشکی پختیم و چمشوکاتی ششتیم صحبت کردیم تمام انتظار بودیم که بارون بس کنند اگر یکون بیرون کوچه برویم که لیکن حتی نیم ساعت 10 دقیقه حتی بارون بس نکرده تا حال من ساعت 7:30 است تا حال وای چی میگوین بارون دادیستم. خیلی دوستان عزیز همین کتی ولاگ با آخر میرسد تا پگاه هم همیشه خودتون احتیاط کنین فکراتون در کامنتار نویسین من انتظار هستم. خیلی تا دیدار آینده در پناه خدا باشید.